Второй наоборот омадак. Иҷода киртаҳай. Ишам инина мазника, иш киртаҳай. Кирта мегум шарфай. Шарфой органзаҳай. Инош киртаҳан. Ини тикровкарам двойкаҳан. Ино ҳардаш брукшон қати калтачай шуда оверсайзай. Ишам двойкаҳай. Суратшам мемону. Швадоласкаҳай. Ино шарфан. Ҳамаш шарфан. Духтаро барои заказ да WhatsApp нависен. Группа дорам, да группада бавитон мекунам. Рамҷа боро мақати нархушон мепартон. Ай тагиш бо чӣ дора? Ини хали кирта дора. Киртай вай дора лапшаҳай. Ай тагиш ай болошай. Суратша мемонам дар параи видео. Духтаро номерро дар рӯи экран мемонам. Нависен дар WhatsApp.